вақте ки ман рафтам вай ҳуш надошт, гап намезад. Пагош ба вай ба ҳуш омад, ман аксаша гирифтагӣ, сураташа гирифтагӣ ки як пари сараш сипсиён. Баъзе духтуро ман ба савол додам ки ами писари шумо чӣ шудааст? Ман ҳоле намедонистам. Ҳоли вай ки беҳуш ки буд, ман аввал ягон гапу хабар гирифтагӣ набудам. Гуфтам ки ман гуфтам намедонам, адуюм этаж ғалтидааст. Ва духтуро худошон ҳамин хел хулоса бироварданд ки агар адуюм этаж меғалтид, дасташ мешикаст, кӯчаш мешикаст, ягон ҷош мехарошид, ақлан гарданаш мешикаст. Чӣ ба ҳеҷ ҷош нашикастаю, имину ами як сар ҳамин хел вай шуда. Баъде ки ҳушёр шуд, ман пурсидам ки чо кар гуфтам, ту нахуд худато адуюм этаж партоӣ? Гуфт ки не, ман худам адуюм этаж напартидам. Мана коргарои милиса гуфт, дар свет монда, гуфт мана ҳамин хели ҳолат овардам. Саид гуфт даҳанама скотч карда, гуфт кӯчаша дар миёнам зер карда, гуфт вақти вай ба гуфт дар чиликом гуфт сими света монда, гуфт свет мана зад. Дод зада натонистам, гуфт я бинам сарам кафидагӣ гуфт. Духтурои даъват кардем, духтуро се равно ами милисаҳоя дидаю ини МВД дида ку гапа дуруст гап назаданд.